بیاین امروز با подписчикои нав шинос мешавем. номи ман Саида ҳаст. ман 33 сола, соҳиби 3 фарзанд, зодаи шаҳри Ҳисор. аз синни 1 солагӣ падару модарам ҷудо шудагианд. дар душанбе хонда тамом кардагим. дар синни 19 солагӣ ба шаҳри Новосибирск омада ҳамиҷа шавҳар кардагим ва алҳамдулиллоҳ соҳиби 3 фарзанд шудагим. дар зиндагӣ 10 соле ки ҳамроҳи шавҳарам зиндагӣ кардам, беҳад азоби сахт кашидагим. 10 соле ки ман зиндагӣ кардагим, фақат шавҳари ман дастари ман даст бардоштагия. айни ҳол шавҳари ман дар қайди ҳаёт нест. тӯли 3 сол мешавад ки мо ҷудо шудагӣ будем. инами соли 2024 28 декабр аз дунё гузаштанд. худованд раҳмату мағфиратшон кунам. дар зиндагӣ чанд қай азобе ки доданд ҳамаша бахшидем, лекин баъзе ки ҷудо ҳам шудем, ман ягон бигем душманӣ, ягон нияти бадам надоштам. дуюмбора шавҳар кардам. мутаассифона дар шавҳари дуюмам хушбахт шуда натонистам. шахсоне ки маро ба шавҳар доданд бо хучон маро ҷудо карданд. худо ба шукр ки имрӯз фахр мекунам ки бе ёрдами падару модар, бе ёрдами апаву хоҳар, бе ёрдами бародар, акаву додар ман имрӯз ба пои худам ростам. тӯли 4 сол мешавад ки дар ширкати Фаберли кор мекунам. а як чӯпон духтар, аз як зане ки ҳичи надоштам, ба 3 фарзанд, ягон пул надоштам. дар ширкати Фаберли кор омада опыти 4 солаи хидмат дорам. онлайн анами зимистони гузашта хонда дипломированный наставник шудам. дар зиндагӣ бисёр сахтиҳо баландиҳо дидам. як соли охир бениҳоят мегӯям ки ҳастанд шахсиятое ки бисёр маро азоб метиҳанд, бисёр против ма видео мекунанд, лекин ҳамашона ба худованди меҳрубон спурдагим. дар зиндагӣ ма дар ҳама сахтиҳои зиндагӣ танҳо такя ба Аллоҳи меҳрубон кардагим. ғайр аз Аллоҳ ба ҳеҷ ка боварӣ надорам. лекин медонед тамошобинот, ҳар гоҳе ки шумо такя ба Аллоҳ мекунед, худованд шуморо дар ягон ҳолат танҳо намегузорад. имрӯз ҳамроҳи ман зиёда аз 1 миллион занҳои хонашин кор мекунанд. дар командаи ман зиёда аз 200 директор ҳаст. дар тӯли 1 сол топ лидери рақами 1 дар ширкати умумии ҷаҳонӣ, бигем дар тамоми ҷаҳон ки Фаберли ҳамкорӣ дорад, рақами 1 ҳастам. ва имрӯз ба командаи худам танҳо занҳову духтарони аз синни 14 сола болора ба кор даъват мекунам. рақамҳои телефони ман рӯи экран, шумо метавонед ки дар WhatsApp ман бинависед. ман телефонӣ гап намезанам, танҳо тариқи галасовой кор мекунам. ҳамчун психолог ман дар роҳи бизнес то охир ҳамроҳи шумо агар занҳои бомақсад бошед, то пулҳои калон кор кардана нишон метиҳам. алҳамдулиллоҳ имрӯз маоши 21 рӯзаи ман 1.5 миллион ва ба тоҷикӣ бошад 204 000 сомона ташкил метиҳад ки ҳам хайр мекунам, ҳам садақа мекунам ба он шахсоне ки худам мешиносам. рақамҳои телефони ман боз такрар мекунам, танҳо барои кора, барои лични зиндагӣ, барои ягон чизи дигар эҳтиромона хоҳиш мекунам. нанависен. барои диққататон ташаккури зиёд. қиссаҳое ки шумо мешнавед аз ҳаёти асосии ман аст. он рӯзҳое ки ман тоза аз сар гузарондагим дар синни 20 солагӣ боло то синни 29 солагӣ. аз синни 29 солагӣ зиндагии худро то 180 градус иваз кардам. шумо ай куҷоин биён шинос мешавем, дар комментария бинависед. ва ба чӣ кору бор машғулен? қариб ки фаромӯш кунам, дар оила ма 8 фарзандам. шумо чӣ? дар оила шумо чанд касен? бизнеси мо оилавия, ма ҳамроҳи оилаам кор мекунам дар ширкати Фаберли. шумо чӣ?